суди вилояти Суғд парвандаи ҷиноятии нисбати Ҷангазиев Ваҳобҷон Норбоевичро бо моддаи 104 қисми 2 банди д-и кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки тафтиши он аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба анҷом расонида шуд баррасӣ намуд. Гуфта мешавад ки ӯ санаи 14 январи соли 2021 дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров деҳоти Чашмасор кӯчаи Қурғонтепа ҳангоми ҳамсараш дар вазъи ҳомиладории муҳлати 39 ҳафта ба дарди шадиди бачадону шикам гирифтор гардидану аз ӯ ёрии таъҷилӣ хостанд, ӯро бо зудӣ ба таваллудхона набурда қасди шахсан бо роҳи ҷарроҳӣ таваллуд кунонида намуда, дидаю дониста ки ин кирдор барои ҳаёти ҳамсару кӯдак хавфнок буда, дар мавриди ҷарроҳии ғайриихтисосӣ оқибатҳои вазнин яъне фавти ҳамсар ва кӯдак мумкин аст, тахминан соати 4:20 бо корди хоҷагӣ шиками ӯро бурида, кӯдак ва бачадонро ки узви ҳаётан муҳим ба ҳисоб меравад берун мебарорад ва мебинад ки кӯдак дар бачадон мурдааст, аммо баъд барои наҷот додани ҳаёти ҳамсараш чораандешӣ карда натониставу ҳамсараш вафот мекунад. Бо ҳукми вилояти Суғд Ҷангазиев Ваҳобҷон бо моддаи 104 қисми 2 банди д-и кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки он ҷавобгарии ҷиноятиро барои куштори зани ҳомиладор муқаррар менамояд, гунаҳгор дониста ба ӯ ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 20 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияҳои ислоҳӣ дорои низоми сахт таъин карда шудааст. ин ва дигар матолиби ҷолибу хонданиро дар сомонаи пресса тиҷи мутолиа намоед.